Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯз барои шумо торти Наполеонро нишон медиҳем тарзи тайёркуниша ва ҳозир тайёр кардестам заварной крем. И кам тарак фарқ дорад ки тунуктар мешавад. 3 қошуқ орд андохтем, ҳозир рецептшам дар экран менависем ки то ки фаҳмед. 2 дона тухм, 3 қошуқ орд, 1 стакан шакар, ширинак биёя, 1 стакани мо 250 грамм, ма чен кардам 250 грамм буде, 1 стакан шакар, 2 қошуқ кукурузный крахмал, 3 қошуқ орд, 600 мг орд, инами 1 коса 600 мг. ма ҳам чен кардам, ҳам бойхе ба коса чен кардам ки шумо бифаҳмед бо тарзи осонаш ки бисёритон надорен тарозу. Инами заварное болои плитада мемонем. Вақте ки каструл тунуктар боша, паст монем то ки начаспа. Алова пасттар монем. Газда боша бо пасти паст монем ки тезда меҷуша. Ам хел кофтан мегирен то ҳами ҷушиданша мековен. Ман хали намоне накофта ки тагш мечаспа. Инам хел дӯстони аз бе ягон камочкам хохшуру мешава. Заб зард мея. Баъде ки ҳами кофтен шидем пухт зард мешава. Баъд иҷада мо масло сливочнира меандозем. 200 грамм масло сливочное масло андохтам. Ҳамхе гармугар меандозему бе миксер. Ин торда на миксер дар курад, на кремш да миксер дар курад. Бе миксер да тамоми хона мисол тайёр карданаш мешавад. Шароите ки миксер надоштагиёда бо беҳтар меша, осонтар. Анам хел мековемша, ҳамаша бинед чӣ хел шуд. Об шуда мерава. Об меша ҳам ба креми ҳами заварнои торти Наполеон бояд тунуктар боша. Болоша ба клёнка мепӯшонем, мемонем дар куҷое ки хоҳем мемонем то ки сахт нашаванд, хеле қоқ мешада. Бе клёнка умуман бояд мумкин нест мондан. Баъд иҷада ма гирифтам 300 грамм масло. Маргарин мешава. Ами маргарине ки 70% зиёд боша, 80% боша бо хубтарай аму жирносташ навистагия танашда. Айма 80% шедрай летай. Дӯстони азиз, ҳама медона шедрай летай. Маргаринаш беҳад нағзай. Манам хел да маразелник мондам, кам тарак сахт шуд маргарин. Баъд гирифтам тиёрка накардам. Барои тиёрка хай ҳар кас да ҳар хел махқулай хоҳен мекунен тиёрка. Ман хел майда резаш кардам. Анам хел ба корчаи қайдига дар болои ҳами орд дидем ки чӣ хел майдаш кардам. Баъд аралаш кардан мегирем, крошка мешава. Инам хел ҳамаша бинен крошка шуд, ягон маска намонд. 1 дона тухм, ним қошуқча намак аралаш мекунем. 1 дона тухм мерава тамом. Баъд 1 қошуқи калон уксус, 1 пиёла пур нестай оба бинем, пури бад нестай. Оби яхай да холодильник мондаги будам, оби ҷӯшомадагира. Фарқ надора, оби хунука мешава ноҷӯшомадагира. Ҳами оби ях боша ки хали маргарин қати тез да хамир сахт шава. Баъд орди ҳами ҳозир ки орди ки да ҳамиҷа гирифтам, 3 ҳамхали стакан ордай дӯстони азиз. 3 стакан орд 600 грамм мешава. Стакан яка пур ба айлавош намерезам, стакан пур боша. 3 стакан 600 грамм орд гирифтам. Агар ки бо ки нараса, кам тарак орд бо ҳамроҳ мекунем. Агар ки суст боша, ина бинед ма ҳами 2-3 қошуқи дига орд ҳамроҳ кардам, тамом. Хулоса ҳами 300 грамм маскае ки ҳами шедрайле тақати кардем бо кам тараки дига на орд я 3 қошуқи дига рафт. Ба 5 қисм тақсимш мекунам. Барои чӣ ма 5 та бинен калон калон кардистам? Барои ма листи чоркунҷада ба 1 лист 1 та калон мекунам. Шумо ки майдатар боша листотон ё хоҳен ки майда ҳак шавад, 8 та қисмда тақсим мекунен ё 9 та қисм мешава. Бо бисёртар мешада, хали слоёи ҳами қабат-қабатош бисёртар меша. Холодильник да мондам, 2 соат да холодильник меиста, камтар сахт мешава. хоҳен дар маразелник монед, беста 1 соата ё 40 минут борин. Вақт набоша, агар вақти бисёр ждат кардан, ам хел камтар маскаш сахт меша, ба тунукнида бо хушрӯ мебияд. Инам хел якта тунук карда хоҳен дар болои ҳамо бумага, пергаментни бумага тунук карда пухтан мегирем. Вақта дар болои ҳамин хел силиконови коврик осон шуд ки хеле резиновида тезтар тоб мехӯрад.
خلی تنگ میشه. وقتی که نمیخواد تابش هم که دادیم نمیخواد در چوب ببینین تاب میتیم چه خوشرو میروه با بالای لیست بعد میمونم. به پرگامنی بوماگرام میشوه. ما دو نمود راهش شما دازی نشان میتیم که برای هست آدمایی که نیست در خونهشون پرگامنی بوماگا فکری ویم نکنیم. برای این ژیر نستش بسیار خمیره نمیچسبه عموما هم خیلی آزاد خودش جدا میشه. ما همی کم ترک ای همی براش بریدم برای بالاش کروشکش. برای 5 قبطه تا قبطاش حساب کردم ایمی براش برای بالاش کروشکا ویلکا میزنیم حتما. بعد на болои вайдам кадам пергамини бумагай май хали типа силиконовия ё хали тефлонови бумага мегем да кондитерский магазино мешава. ия фарқиятш да чие ки ира бисёр истифода мебарем баъд месӯза ами духовкада рангаш безеб мешава. лекин ира то метуни 1 солам истифода барӣ ҳеҷ чӣ намешава. фақат корча нарасаша. корча расид мебраша шикоф меша. агар корча ки нарасаша бо хела мебара. манам хел махсус ба кондитерский ам хали корчора бинин нами вай меша мебара. ҳеҷ чира дига намебарада фақат ами тестара мебарем. баъд иҷода ман гирифтам заварной крема бо дарунашда скушони молоко андохтам. 300 грамм скушони молоко андохтам барое ки бо бамазатар шава крему. намхе аралаш мекунем ба ҳами лапатка тамом дига ягон хел кори қини надора. ай ҳама торти ки осон будай ҳами наполеон ма вообще умуман тайёр намекардам барои кӯдако. пеш вақт карда будам хел дига тайёр накарда будам. ҳар рӯзада бисёр мидовӣ мекардаму бисквит. баъд тайёр кардам. дӯстони азиз иҷода ма подложкаи чоркунҷа надоштам ба дар болои лист кардам. хай медонам ки подписчикои ма ҳамаш медонанд ки бисёришон ҳаст ки ҳамхе шароитои подложка надоранд подносои чоркунҷа надоранд. инам хе дар пушти листам мешава. ма фақат ҳамин тарзи осонша барои шумо мефаҳмонам. ин ҳамин 5 қабата крема бисёр мекунем ки заварной худаш асосан креми ҳами мидовию ва наполеона. ҳастаи одамое ки сушони молокора қати 1 дона шедрай литр 250 грамма мезананд хеле крема мекунанд. ба фикри ма креми заварной хубтарай тестар питатса мекунанд. барои ҳамин ма заварной кардам. вообще бӯи ягон орд ягон чӣ намекунад. 3 қошуқ ордай иҷода тухмай на бӯи тухм мекунад на бӯи орд крахмал андохтагем. ва савол додан кукурузный крахмал картофелный крахмал кадомша андозем фарқ надора. ҳар душ як рола бозӣ мекунад. бо хубтарш боша ҳамун кукурузный рецепт да кукурузный крахмалай. иҷода гирифтем ҳамин крошкаҳомона да пакет. осонай дига хел худаш ки мулоимай ҳамин 2 бор скалка қати мебарӣ орд борӣ мешава. бинем майдаи бад нашава бояд камтар хали калон калон бимонад. барои торти наполеон ҳамин хелай тарзи ороиш доданашда. яхел одамо ҳастай сливки мекунанд дар креми наполеон қайд ҳамин заварное тайёр мекунанд. чӣ хеле макардам бо сливкира мезананд ғавс мезананд баъд дар даруни ҳамин аралаш мекунанд. ростига ман хали истифода будагӣ нестам. ман ҳамин хостам рецепти пешинаи саюзи ки саюз дар ҳамин наполеона тайёр мекарданд анами рецепт буд. мухлисои наполеонам бисёрай дӯстони азиз. ин хоҳиши як подписчик буд. хоҳиш карда буданд ки ҳамхе торти наполеон пазен. ина ба хоҳиши шумо ма торти наполеон кӯдакода тайёр намекардам. пухтам беҳад маҳқул шуд кӯдакои мада торти наполеон. питатса мекардаем камтар бо паст мешава. вақти питатса кард озина бинен ҳамхе сахт ҳамхе видиш сахт офтестай лекин питатса куна вообще дига хел мешава. баъд ҳамин торти наполеонам хел мухлиси худша дора. бисёр одамон намехӯранд лекин хато мекуненда ҳамин хел торти бо лаззат мешава. як бор проба кунен ҳатман маҳқулто мешава боварӣ дорам. торт питатса ка дӯстони азиз ами 3-4 соата питатса мекуна. ман шав тайёр кардам. саҳарда буридем шен ами 1 лавша бинен
аллакай гудако бридиян мазаш чӣ хел бошад. хай намихел ма бридам ша беҳад мулоимаки хушрӯ. ма болошда якунчи пӯшондагӣ набудам. агар шумо буфоратон як пакета болошда ҳамхел мепӯшонед то саҳара места ё 2 соат 3 соатам ҳамхел ягончи пӯшонед тестар питаца мекунад. кушодагӣ иста хай бо дертар мешавад. вақти маҳкам боша ҳамаи ҷош заварной тез дахлишда қабами қабатое ки нами коржӯш тез дахлишда мекаша питаца мекунад. инам ха дӯстони азиз бинед ай мулоим меша дига бардоштаам намеша гирифтаам намешавад. ҳамха питаца кадай кремош мебурӯяд. беҳад торти хушрӯай ба таърифа ҳастай. иншоалло хоҳишои шуморо ман ҳамаша иҷро мекунам, пухтан мегирем. шумо фақат лайка бимонед, подписатсия кунед. чӣ хоҳиш ки доред дар комментария нависед. ман то вақте ки зурастам шуд ҳамаша тайёр карда барои шумо нишон медиҳам. дӯстони азиз, мо омадаем наконец-то ХАНШАТЫР. як хоҳиш подписчикмон буд 2 моҳ пеш буд, нависта буд ки ХАНШАТЫР рафтем сёмка кунем ба ёз местан дар Қазоқистон. ҳамин ХАНШАТЫР инам хизданяй буд. мо хеле буди тараф намеомадем, мегузаштем ба пеши, хеле дарунаш намедуромадем. иҷарам як торговый центр, гипермаркет колонай, развлекательные места для детей иҷада дарунашдай. хай мо хати кӯдакон нестем, хати мардакем. иҷада як-ду чиза дар кор шудам, то гуфтам як биём камтар навор кунам. ва хоҳиш як подписчик буд, ҳай канали мо ҳозира шуда бисёртарги рецепт шудага. ба хоҳишҳои подписчикорам мо рад намекунем, кам кам наворумонда нишон метем. влог ва рецептай канали мо. нам ка дӯстони азиз, Қазоқистона мепурсанд дар куҷошем. мо Астанадем, Нурсултан. дарунаш даромадем. иҷада ҳамха музикои ҳар хела мондагиай. бо нахостам ки яке хай дар видеоҳои мо мумкин нестай авторски меғалта меҳнатҳои мо ҳич меша. дӯстони азиз, ҳамихел магазино ҳама 50% скидка шудагиай. на даже спорт мастерда ҳамаи ҷода 50% скидкаи ҳай. чизое ки ҳами 100% нархаш буд бози ҳавая ними ҳамо нархҳо скидка шудагиай. мо ҳаминҷа магазинҳоро тамошо кардем. ҳамаша ба магазини ҳами вайки ки беҳад мада маъқулай барои кӯдако даромадем ки ҳамихел скидка рафтистай. барои кӯдако камтар либос гирифтем. баъд инамиҷа ина магазини вайки ки 5 этаж доштай. мо ака дига гипермаркетош рафта будем, на якташ пеш хона мондай тез меравем. иҷаш хела дуртар буд. баъд ҳавои ҳами Қазоқистон, ҳами Астана беҳад хунук. мо ки вапше хали ҳавои хунукда омӯхта нестем. кӯдакоро чанд бор буровардем, ҳам касалҳои сахт шудан. баъд температура ҳами худ ман беҳад касал шудам. хака бо мо организмое ки сини солмон ки бо хаяка ҳоли ҳам ёшемо бақувваттарай. бо кӯдак чӣ хел нозукай, ҳами даррав касал мешавад. температура мекунад. зайнабҷон бо касалай худаш ҳами чанд рӯз шуд, температура нестай, просто ҳами хел насморк шудагиай, шамол хӯрдай. барои ҳамон наовардем кӯдакоро. рости гап гуфтем бе кӯдак мо ҳами хел биёем як бор барои ҳамин магазинош харид кунем. нарх навоша тамошо мекунем. иҷода беҳад скидкаво ҳамхали чизо бисёр мешава распродажа. баъд либосои ҳамихай нағзака ки маъқулай ҳамаш қариб скидка шудагиай. камтар боша хай бо қатъи фарзандотон тамошо кунен ки хоҳиши подписчик май. ман даромадам, гуфтам бихай як бор навор кунамшон. иҷада бо будаям хали детски развлекательные места барои нами интереснияй. пешвақт касе ки дар ҳамиҷа будан зиндагӣ кардагиян хали ҷоҳошона ёд мекунан. оли беҳад хай хушрӯ маъқул шуд мада. инам хай дӯстони азиз, шумо тамошо кунен, дастгириро фаромӯш накунен, лайка ҳатман бимонед.
اینجا چهارم اتاج شاید دوستان عزیز ای همه اتاج بالا شاید детский جای развлекательный место افسوس گودکا را نآوردیم بیرون خنک بود خیلی و پنجمش نمیدونم چیه که خیلی تا چهارم شب اومده بس اینجا هم خیلی کاروسلای دیوانگی خیلی همه چی هست این طرفش باید رنگ لیمپوپو детский بعدش ایستش با взрослый خیلی زور های نه پنجم هم داشت نه بالا خیلی چرتا داره اینم خیلی دوستانی عزیز ای گشتن هم مونده میشده چند جا در آمدیم تماشا کردیم نه بالا رنگ جونگل یکدیه همین کنفو را دیدم بسیار خندم اومده استایی کشه او خیلی گیردیم جمعی رفته زور برای که تماشا بینیم ما بسیارش با تاجیکستان دم هستن 20% از تاجیکستان تماشا میکنن برای همو اینترس نه خیلی کسی که با قزاقستان خیلی چیزاش دیدگی نموشه خیلی بسیار دولت های اروپا در روسیه هم خیلی چیزا هستن بالا پوری دینازوره این طرف همین کنفو بسیاری بد پریکالی بد خیلی هم خیلی بده کاروسل چیکایی اینجا کالون بودکا میومدم خرسان میشدن لیکن ناوردیم به حد بیرون خونکایی جا خیلی ماشین نداشته باشید نمیشه و یگانجا بروی خط بودکا حقیقتی گودکاتون تماشا کنین گودکا در اینترس نیم میفورشان حالی زینب ببینه این ویدیوی مرا کامera درخت میبینی زور های اینترس زور کاریجو پایون نشان تانتیم بعد ما خورده است سه میتاش که جای فقط خوردن این طرفش مامی اینجا شتگی خورده است طرف خب اگه جای اینترس شایفتیم با سوم کتان امروز آمدیم این مغازین دوستانی عزیز امی وایکی که را من از میبینم لباسوشا برای کودکا کمتر خرید کردم امی وایکی که ده همه وقت سکیتکا و بعد وای هسته نوگودنی اکتیا شده امی سه تا لباس میخری یک تاش وای پدرکا میشوه نمیش پدرکا گویا شده این فوتبولکا های لیکن ماتریالش ببینید چه عجایب خوشروه جاتی بوریای لیکن من خیلی پختگی مایچنی خوشروه اینا برای دختری کالونیم گرفتم خیلی نرخوش خیلی اک قزاقی خطیه 11-12 ساله گرفتم 10 ساله 11 ساله قداشون که بلنده ما یه размери همه وقت لباسشون کالون میگیرم بعد چینشون میشوه возрастشون قطعی نمیگیرم بعد همیده با پاتسویت وای گرفتم شنم خیلی بریجا گرفتم شه بریجایی که سپارتیو نیان خیلی ماتریالشون به حد میخ که خوش روه ایشم هم 12-13 ایشه چند گفتم ایشه 11-12 گفتم ایشه با یه размер دیگه کالون گفتم قدش بلنده امی فیرمای وایکی که خیلی که تورецкий به حد کچیسوش نغزه پیشی بعد نشون دادستم خیلی خوش روه که ایمده محقوله ای همی گرفتم این برای دختری کالونیم هم خیلی تماشا کردیم اینه برای زینب گرفتم بیچاره گودکم اینجا هم خنک نیسته
дора ин хали бурукои утюплёни дора ханака ида плашовочный гирифтам ки ами буроя чӣ нашавада тар нашава агани хали бугӯем надора недора брижои ғавз дора лекин бо плашовочный барои барф хай беақла дар рӯи барфо ҳами мешина каток мекунанд сангкашон харидам сангкашон да коридора ёзе сангкашон гирифтем дута калон якта калони якта майда дута гирифтем баъд ина ира гирифтам ина хали свитера ки дароз нестаем хеле материалаш ангорка ҳай мягкием хохушруваем чизи ами танада мягкӣ боша гудагда махқулайма хайрам возрастша калонтар 8-9 гирифтам нам қали боз гирифтем дӯстони азиз бо омадем баъд ини хидмам нишонтиям имрӯз рӯзи харид шуда хидда ини фирмаи катон ай гирифтам ирам турецки фирма ҳай хидда яктанам хе палточа гирифтам ака иҷода мағози ягон деволда ягон чи кашол нест ки бумонумша ягон мехча ягон чи задагӣ нестем барои нишонтиям инам хали палточа гирифтам ози ман нишон медим чи халиай ина тамошобинон дарунаш инам хе чи хол дора ина мехе мешава хай хира нишон дистай чи халиай инам хай дӯстони азиз ин хали ҷош разрез дора материалаш драпай хай пальтоай мягкиай да хали драпои сахт нестай инам хали ами фирма гирифтам ё қимат буда иҷодам аксия скидка рафта хай ози ҳама иҷода ҳама халай нархаш 300 сомони тоҷикӣ мешава рубл кати 2000 рубл мешава инами и қимат буда и ами 600 сомон буда баъд скидка мешава 300 сомонӣ ба гуфтам хай хушрӯакай биё бигирим шо сезонаш дар иҷа намешава хай баҳорда мепӯшам ба ҳамин навора ба охир мерасонам дӯстони азиз худованд ҳамеша нигаҳбонтон боша то наворҳои оянда.